Ассалому алайкум бародару ва подписчикои канали мо. Хуш омадед ба канали мо. Марҳамат бародари азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Дар ин видео говои ҷӯшҳои бародаро то охир тамошо кунед. Говои маъқулите вибр кард. Нархша бифаҳм ки чанд қа меиста. Видеоро то охир тамошо кунед. Дастгирии каналат фаромӯш накунед. Ҳамин видеоро дар имо, инстаграм, фейсбук ҳама чизе доред социални сетиҳо доред. Ҳамира поделиться кунед, чтобы ҳама бифаҳмад ки ҳар бузурим запис мекунем, мепартоем. Марҳамат то охир тамошо кунед. Лайк, подписация наброред. Комментарияда як плюс, ягон минус нависта монед, чтобы активи подписчикои мара нишон диҳад. Раҳмат ба ҳаматон. Бародаро гови бағаз 7000 сомонӣ нав харидагӣ шай. 5-6 моҳа бағазай нав харидасташ 7000 сомонӣ. Бародаро ила бародаро гови ҷӯшо ханаҷина я қача я ба қачаи бародаро 9500 сомониш мега гова худобин. И чандум гусала шай ка диюм гусала шай. И бозор ягон нархш кард 83 8300 8400 кариё бародаро кай санаш дақиқа росига будагиш нест. И чанд қай шир дора сар бега бародаро 8 литр шир дора. Гови ҷӯшо на бародаро гови ҷӯшои гусалаша ба қачаи ғнаҷина ка ғнаҷина я ғнаҷина 10000 сомониш мега. бозор чанд карака ҳафтинин бародаро бозор кайс ҳасташ додагиш нест. И чандум гусалаш боша совӣ надорад не тақрибан чанда кагиай гусала бисёр кай шир чанд кай дошта боша 8 литр бародаро шир дора мега 10000 сомониш мега. бозорда ҳафтинин бозор шкан додагиш нест. на бародаро гови ҷӯшо ба қачаи гусалаш. И чандум гусалаш боша ака сеюм гусалашай 13000 сомониш мега бародаро. И бозор чанд чикарака бозорда бародаро 11000 шкан додагиш нест. сеюм гусалашай гусалаш ба қачаи. И шир чанд қай дошта боша 10 та мошоалло. сар бега бародаро 10 литр шир дора. гова бародаро хутон бинед 13000 мега 10 литр шир дора. 13000 бо савдо мешава. на бародаро ғнаҷини якимзояй ҷой мешидагиша 7500 сомонӣ мега бозна 7200 шкан додагиш нест. якимзои гусалаи бародаро на 7200 надодагиша. И шир чанд қай дошта боша ка 4 литр дора сар бега бародаро 4 литр шир дора. гусалаш ғнаҷина я гусалаш ғнаҷина ка я гусалаш ғнаҷинай 7500 мега да 7200 на 7200 шкан 250 дақиқанаш надодаш. алҳамдулилла бародаро гови ҷӯшо. И чандум гусалаш боша ака чандум гусалаш шашум шай я нарай мода шашум гусалаш бародаро модаҳай нақша шам кушака 95 ин гусола мегири гов даст чимада буда не ҳазор амин 88 айди кор нест 15 рӯза ай 15 рӯза я мошоалло. ин бародаро 15 рӯзай 9500 сомонӣ мега гова. шашум гусала кагиай 6 гусала кагиай. И шир чанд қай дора ака 10 литр шир дора 10 та тоза 10 та дора тоза бародаро 10 литр шир дора. бародаро гова хутон бинед. на бародаро гови ҷӯшои гусала ғнаҷина я чандум гусала шай сеюм ай бародаро сеюм гусала шай
вообще намеҷим ба ира чанд ҳазор гуфте 8500 савдо. 8500 сомониш мега бародаро бо савдо мешавад бозор ягон нақш кард 7500 сомон. 7500 шикам бародаро бозор додагиш нест бародаро гови шо ширчан кай дошта бошад 4 литр дорад. 4 литр. саҳар бега бародаро 4 литр шир дорад гови шо бародаро гови ҷӯшо гусалаш дурӯза ай ба қача дурӯза сарш сафед ина ира чанд ҳазор мегӯяд 9000 сомониш мегӯяд шумо диёр намеяд 9000 сомониш бозор ягон нақш карака ҷон бозор ягон нақш карака бозор да бародаро 8000 шикан чанд гусалаш бошад чорум гусалаш ай бародаро 9000 шикага бозор да 8000 шикан додагиш нест шир чанд қай дошта ҳамчанд мега бу тир шикам шасеркини ширамқа бисёр метия бародаро савхоз термайсон пахтакор на бародаро гови алай ҷӯшо гусалаша мечхе фарбиякай ба қачай ғанаҷинака ғанаҷинай 9000 сомониш мега бозор да 8100 шикам бародаро додагиш нест и чандум гусалаша якум шая якум гусалаша бародаро и шир чанд қай дошта бошад Hem 4 cm dege sar. саҳар бега 2-3 литр бародаро шир дорад якум зоя бародаро гови ҷӯшо якум зоя 9000 мега да 800 додагиш нест ина бародаро гови бағаз ягон гусала кагия якум шад ғанаҷим даст бародаро якум зоя бағазай я муҳаббат мезоя худо насиб бишкина я муҳаббат мезоя ира чанд мегӯй 7000 сомониш мега бародаро бозор чанд шика бозор да 6700 шикам бародаро додагиш нест 8 моҳа бағаза я муҳаббат мезоя бародаро ғанаҷими бағаз гови бағаз 5000 сомониш и бозор чанд шукарака бозор чанди шука بزرگ اکاجون هر چیز نه ایشه 4000 کده یا 4000 ایرا 4000 برادرو کاگان بزرگ ایشم 4000 دادگیش نیست 5000 سومونیش میگه این شیر داره یا نه شیر داره شیر ها چند قایی داره کی یک متر یک متر برادرو شیر داره برادرو گناجین 7200 сомониш мегад 6850 сомониш кайсан 7200 сомониш мегад якум зоя савдо кайсан бародаро дар 6850 сом надодаист ҷой мешидагиша мега 7200 сомон не мы ютуб да канал дорам камера менамарам ишно кунам на бародаро гови бағаз и чанд гусала кагия ка бо 4 та кагия бародаро 4 моҳа 3 моҳа 4 моҳа бағазай не як дидорам и чанд сумш гуфти яка 7000 сомониш мега бародаро бо савдо меша бозор чанд шика бозор да бародаро 5000 шикан до дагишти 7000 сомониш мега гови бағаз бародаро 4 гусала кагия